салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародарон нархҳои МТЗ-ҳоанд. МТЗ 80, 81, 82 ҳамин МТЗ-ҳое ки беҳтаринан баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка буҷақед, дар канали мо меҳмон боше подписатсия кунед. бародаро чизе фурӯшӣ дошта боше, мошина камаза, зилай, трактора, говай, чизе ки боша фурӯшӣ, рақамҳои ман дар WhatsApp. Фақат илтимос занг назанед, дар WhatsApp роӣ кунед. мо баҳри шумо пешкаш мекунем. иншоалло омода мекунем, пешкаш мекунем. худо нигаҳбонту боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро илтимос то охир тамошо кунед. ядона лайка фаромӯш накунед. дар амони худо боше бародарои азизи ман. трактор МТЗ 80 бародаро қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа. нархша 52 000 сомонӣ мега. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бо маслиҳат мешавад аз пешӣ. нархш 50 000 сомонӣ. касони харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор ягон айб надора, ҳамаш мега 100%. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран. трактор МТЗ 82 қарор дорад дар ноҳияи Истарафшан. бародаро трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 110 000 сомонӣ мега. мега илтимос беҳуда занг назанед, харидори аниқ бошад мега занг занед, бо савдо мешавад. ягон айб надора, ҳама чизаш 100%. касоне ки харидори, марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо, конкретни харидор боше, марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор МТЗ 81 соли баромадаш 2003 солай қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. на вайрасия овардагия, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. бародаро нархша 105 000 сомонӣ мега ки бо савдо кардан мешавад. ина бародаро суратҳоша хутон бинед. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран. трактор МТЗ 80 соли баромадаш 1994 соле. бародаро плуг қатишай 4 баллони нав дорад, ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Шаҳристон. нархш 75 000 сомоние ки бо савдо кардан мешавад. касоне ки харидори бародарои азиз ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат занг занед. трактор МТЗ 80 соли баромадаш 2012 соле. бародаро трактори навай бо кафолат фурӯхта мешавад. ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. нархша 130 000 сомонӣ мега ки трактор қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. ина бародаро касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надорад. бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ 82-1 соли баромадаш хеле навистагӣ нест. бародаро бахшиш айрасия нав овардагиай, ҳамагӣ коркардагиш 2731 соат коркардагия, баллонош навай, ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 137 000 сомонӣ мега ки бо савдо кардан мешавад. бародарои азиз, касоне ки харидори, марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумоай занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 82-1 соли баромадаш 2013 соле. бародаро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. солаш 2013 гуфтем, ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаш 100%. бародаро нархша 125 000 сомонӣ мега ки бо савдо кардан мешавад. ина бародаро трактора хутон бинед. касоне ки харидори ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, ина бародаро 47 17 номрош занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. тракторча ягон айб надорад, 4 баллони нав дорад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ 80 соли баромадаш 2001 соле. бародаро трактор срочно фурӯхта мешавад. плугаш қатияй бародаро бо савдоран мешавад. трактор қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархша 80 000 сомонӣ мега, ҳамаш 100% мега. илтимос беҳуда занг назанед. бародарои азиз, соҳиби ҳамин трактор гуфтагие ки беҳуда занг назанед. касоне ки конкретне харидори, бародаро плугш қатӣ фурӯхта мешавад. конкретне харидор боше, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. иншоалло бо скидка мекуна. 80 000 сомонӣ бо савдо мешавад. марҳамат.
Трактор МТЗ-80 соли баромадаш 2000 солай. Қарор дорад дар ноҳияи Вахш. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. се калисаш навай бародаро ҳамаш 100%. Нархша 130 000 сомонӣ мега ки бо савдо кардан мешавад. Ина бародаро трактор хутонбинед сасяниш пачкаай. Ягон камбудӣ надорад. марҳамат касоне ки харидори бародари азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро трактор МТЗ-ай қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. нархша 30 000 сомонӣ мега бетилишкаҳай худаш тоқай трактор. нархаш беҳад арзон аст 30 000 сомонӣ. ина бародаро трактора хутон бинед. балонош созанд мега ҳамаш созай та балони пеш камакак лисишдагиай. нархаш 30 000 сомонӣ. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ-80 қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. коробка ремонт шудагия мега срочно фурӯхта мешавад. нархаш 33 000 сомоние бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экран занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. коробкаш ремонт кардагия мега. ина бародаро трактор 33 000 сомонӣ. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ-80D ина бародаро соли баромадаш 1990 солай дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳамаш садай кор мекунад. дута балони қафош навай. трактор ҳамаш 100%. нархша 60 000 сомонӣ мега қарор дорад дар ноҳияи Ашт. имо WhatsApp дорад ҳамин рақамҳо. касоне ки харидоре марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-81 соли баромадаш 2015 солай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қатиш плуга запчасош қатишанд бародаро. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархша 170 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор МТЗ-81 соли баромадаш 2004 солай бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Истарафшан. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айрасия нав овардагия мега ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. нархша 125 000 сомонӣ мега 4 калисаҳай. касоне ки харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, бародари азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экран занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. ҳамаш 100% мега ягон камбудӣ надорад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран. трактор МТЗ-81 соли баромадаш 2017 солай. трактор қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. трактор дар ҳолати хуб мебошад мега ягон камбудӣ надорад. нархаш 175 000 сомонияй. трактор сасяниш нави созай 2017 бародаро. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо 4000 соат гаштагия трактор 4000 соат. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-80 бародаро. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Турсунзода бародаро. бахшиш ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад, занг занад, бо савдо мешавад. нархаш 59 000 сомонияй. ина тилишкашам қатишай бародаро. ҳамаш 100%. коробка мотор сасяниш садай. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. трактор МТЗ-80 соли баромадаш 1995 солай. ҳолаташ 100%. ягон камбудӣ надорад. бо чизил плуг итари чизошам бародаро дора. ина дар рӯи экран навистагиай. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархаш 110 000 сомонияй. трактор нави созай. ягон камбудӣ надорад. марҳамат касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародаро. трактор МТЗ-80 соли баромадаш 2014 солай бародаро. беларусия бировардагишай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. се калисаҳай бародаро. пачкаҳай. балонош пачкаам. нархша 148 000 сомонӣ мега. трактор қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. касоне ки харидори
марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо мешавад. Марҳамат. Трактор МТЗ-82 бародаро қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. Ина бештар маълумотш дар рӯи экран навистагия чи айб дорад, чӣ кока аст, нака аст. Ҳамаша навистагия бародаро. Нархша 50 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. Ҳазор раҳмат бародарои азиз, барое ки то охири видеоро ба моро тамошо кардед. Видеои моро лайка фаромӯш накардед, лайка ҷиқидед. Худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. Иншоалло мо кӯшиш мекунем баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем. Худо нигаҳбон.